эмомалӣ раҳмон маблағи масрафшуда дар сохтмони роғунро эълон кард. муборизаи навбаромади ҳукумати тоҷикистон алайҳи қочоқи молу коло бо бастани сарҳад. дар Кипр донишҷӯи тоҷик беҳтарин шуд ва аз раис ҷумҳурии ин кишвар медал гирифт. минбаъд мудирони мактабҳо дар қирғизистон барои 5 сол таъйин мешаванд. дар вохӯрӣ бо сохтмончиёни нерӯгоҳи барқи оби роғун эмомалӣ раҳмон маблағеро ки то ин дам дар ин сохтмон масраф гардидааст эълон кард. ба гуфтаи ӯ барои корҳои барқарорсозӣ ва сохтмону васлгирии нерӯгоҳи барқии оби роғун таи солҳои 2008-2021 аз ҳисоби буҷаи давлатӣ ва дигар манбаъҳо беш аз 31 миллиард сомонӣ маблағ равона карда шудааст. дар соли 2022 барои идомаи сохтмони нерӯгоҳи барқи оби роғун аз ҳисоби маблағҳои буҷаи давлатӣ ба гуфти эмомалӣ раҳмон 2 миллиарду 600 сомонӣ пешбинӣ гардида, ҳукумати кишвар ҷиҳати ҷалби маблағҳои иловагӣ тадбирҳои зарурӣ андешида истодааст. қаблан расонаҳои ғарбӣ хабар дода буданд, ки Иттиҳодияи Аврупо тасмим гирифтааст ин сохтмонро маблағгузорӣ намояд, то Осиёи Марказиро аз манобеи энерҷии Русия бениёз созад. тибқи иттилои манобеи Паём, бештари корҳо дар сохтмони роғун ба ширкатҳои вобаста ба хонаводаи раисҷумҳур дода шуданд ва ин ширкатҳо қисме аз маблағҳои ҷудошуда дар сохтмонро аз худ мекунанд. тибқи маълумоти ироакардаи раисҷумҳур, ҳоло дар сохтмон 10517 нафар коргарон ва кормандони муҳандисиву техникӣ аз ҷумла 332 нафар мутахассисони хориҷӣ фаъолият доранд, ки 97% онҳоро коргарону мутахассисони ватанӣ ташкил медиҳанд. дар ҳамин ҳол борҳо сохтмончиён аз кам будани маош ва моҳона гирифтани он шикоят карданд. хуршед каримзода, сардори хадамоти гумруки тоҷикистон, басташавии сарҳад миёни тоҷикистону қирғизистонро як сабуки номид ва гуфт басташавии сарҳад имкон дод ки қочоқи молу маҳсулот байни ду кишвар ба таври чашмрас кам ва ҳатто аз байн равад. ба гуфтаи каримзода то ҳол 5 гузаргоҳи сарҳади миёни тоҷикистон ва қирғизистон бастааст, вале тавассути кишвари севум молу маҳсулоти ин кишвар ба тоҷикистон ворид мешавад. дар замоне ки сарҳадҳо боз буд, қочоқи молу маҳсулот байни ду кишвар дар як дараҷаи муайян ҷой дошт. ба ғайр аз қочоқи мол, дар бозорҳои назди сарҳадӣ аҳолии ду кишвар молу колоҳоро харидорӣ ва ғайриқонунӣ ба кишварҳои якдигар мегузарониданд. танҳо дар бозори назди сарҳадие ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳаст, 36 нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ва мағозаҳои фурӯши яклухт ва хӯрока ҳисоб кардем. қочоқи молу маҳсулот муташаккилона ба роҳ монда шуда буд. бино ба маълумоти сардори хадамоти гумруки тоҷикистон, бо баста шудани сарҳад сабукиҳо пеш омада, қариб ки қочоқ ошкор намешавад. аммо ба назари Абдуманон Шералиев, коршиноси масоили иқтисодӣ, ҳарчанд қочоқ хуб нест, гоҳо буданаш беҳтар аст. қочоқ албатта хуб нест, аммо гоҳе вақт будани қочоқ аз набуданаш ба маротиб беҳтар аст. барои мисол дар ҳамин ҳолати байни тоҷикистону қирғизистон вуҷуди қочоқ ба нафъи мардум ва ба нафъи кишварҳо буд ва аз ҳамин ҳарфҳое ки раиси хадамоти гумрук ҳам гуфтааст метавон хулоса баровард ки аз байн рафтани қочоқ ба ҳар ду кишвар зарар овардааст, барои он ки худе мегӯяд додагирӣ байни ду кишварҳо беш аз 2 баробар кам шудааст ва савдо тоҷиёрат байни ду деҳаҳои наздимарзии ду кишвар қатъ шудааст. албатта агар қочоқ аз байн меравад ва ҷои он ин додугирифту ин даромаду баромади коло расман тавассути гумрук сурат мегирифт ва боҷи давлатӣ супорда мешуд, андоз супорда мешуд, беҳтар буд. аммо дар ин ҳолат, дар ҳоле ки ҳозир воқеъ шудааст, ин умуман аз байн рафтааст. дар ҳоле ки ин қочоқ ва савдо тиҷорати байни деҳаҳои наздимарзӣ хеле қиматҳоро дар ҳар ду кишвар арзонтар мекард, хеле нафарҳоро ба кор тамин мекард ва ҳарчанд ин ба буҷа даромад намеорад, лекин ба нафъи мардуми кишвар аст ва дар дарозмуддат ба нафъи буҷаи худи ҳукумату давлатҳо ҳам ҳаст. дар ҳамин ҳол сардори хадамоти гумруки тоҷикистон дар нишасти матбуотиаш маълумот дод, ки молу маҳсулоти қирғизистон тавассути кишварҳои Қазоқистон ва Узбекистон ба Тоҷикистон ворид мешавад.
дар 6 моҳи соли равон гардиши молӣ бо қирғизистон ҳамагӣ 6 миллиону 600 ҳазор долларро ташкил додааст, ки аз ин 6 миллиону 300 ҳазор доллараш воридоти коло аз қирғизистон ба тоҷикистон мебошад. ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба маблағи 8 миллион доллар кам мебошад. ёдовар мешавем, ки сарҳад байни тоҷикистону қирғизистон баъди даргирии хунини охири моҳи апрели соли 2020, ки дар он аз ҳарду тараф 50 кас кушта ва беш аз 300 нафар захмӣ шуданд, пурра баста шуд. ба хотири баҳси сарҳадӣ сари чанд муддат даъвоҳо ва ҷангҳои хунин сар мезанад, чанд захмиву кушта ба ҷой мегузорад. гардиши мол миёни ҳукумати тоҷикистон ва толибон дар ҳоли афзоиш аст. хуршед каримзода, раиси хадамоти гумрукии тоҷикистон, дар нишасти матбуотиаш дар ҳоле ки аз коҳиши гардиши мол миёни тоҷикистону қирғизистон маълумот дод, ба афзоиши гардиши мол миёни тоҷикистону афғонистон ишора кард. бино ба маълумоти ироашуда дар нишасти матбуотии хадамоти гумрукии тоҷикистон, дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ ҳаҷми муомилоти молии тоҷикистон бо ҳукумати толибони афғонистон беш аз 40 миллиону 400 ҳазор долларро ташкил додааст, ки нисбат ба як соли қабл 6 миллиону 700 ҳазор доллар бештар аст. صادرات مال از تاجیکستان به افغانستان به مبلغ 39 میلیون و 100 هزار دلار و واردات 1 میلیون 400 هزار دلار را تشکیل داده است. از 7 گذرگاه‌های موجوده با افغانستان تنها گذرگاه 5 پایان پر فعال است. قسماً گذرگاه دروازه برای ترانزیت مال استفاده می شود. ذکر شد که گذرگاه 5 پایان بعدی به دست طالبان گذاشتن حکومت افغانستان موقتاً از کار مانده است. دانشجوی تاجیک عبدالحکیم عبدالصمدов بهترین ختم کننده دانشگاه شمالی بحر میانه زمین در کیپر شمالی اعتراف شد. مدال مخصوص را به او شخصا رئیس جمهوری این کشور ارسین تاتار تقدیم کرده است. عبدالحکیم سال 2019 به این دانشگاه داخل شده، سال اول طریق آنلاین تحصیل کرد، لیکن با وجود این دانشجوی سال فاکولته مهندسی دانشگاه دانسته شد. 3 سال من بعد نیز عبدالحکیم با چنین عنوان سزاوار دانسته شده، امسال پیش از ختم به او برای دانش اعلی مدال مخصوص سپاریدند. بال میانه CGPA او 399 بال از 4 بال امکان پذیر را تشکیل داد. من بعد مدیران مکتب‌ها در قرقیزستان برای 5 سال تعیین می‌شوند و بعد انجام مهلت جای را خالی می‌کنند. نادیره جسومبک و معاون وزیر معارف و علم قرقیزستان روز 13 ایول در این باره به رسانه‌ها گفت که همه آنها می‌توانند برای دوباره تعیین شدن به مقام مدیری تلاش کنند. آزمون سنجشی در فرصت‌های نزدیک در طلس برگزار می‌شود. پرزیدنت قرقیزستان صادر جاپاروف پیشتر با امضای یک فرمان مهلت مدیری مکتب‌ها را 5 سال تعیین کرد و رسیدن به این مقام را توسط آزمون مقرر نمود. این زمان در قرقیزستان 2162 مکتب موجود است. در آن مکتب‌ها 82000 آموزگار فعالیت می‌کنند که نصف از آنها به مرحله نفقه رسیدند و یا نفقه‌خوار هستند. این بود شرح خبرها تا این دم. خیر با ما باشید.